Салому алейкум, дӯстон. Хабари хуш: каналҳои платные, ки дар тарафи Тоҷикистон ай хит кардена, каналҳое ки платные, ки дар Тоҷикистон дохил мешавад, фарз кунем, Nat Geo Wild, ҳамеро бо як антенна, як антенна қатъи акнун мо метавонем, ки ҳам тоҷикӣ, русӣ, эронӣ, афғониро тамошо кунем бо як антенна. Каналҳое ки дар, мисол, тарафи Тоҷикистонай, спортҳои як, ду, се, чоран. Дальше мерем бо каналҳои наванда, бародаро. Nat Geo Wild ан, Fox Life. Дальше мерем Телепутешествия, Киноман. И каналҳое ҳастанд, ки дар 80 градуса нест, бародаро. Барои ҳамин ин каналҳо беҳтарин канал, особенно Nat Geo Wild, Мир животных, беҳтарин каналай. Дальше мерем Тайны галактики, Русский роман, хайёш аст. Узбеко, Узбекистоно, бародаро, ҳастанд дар ин тараф. Баъд бо кадом каналоанд? Бисёр каналҳое ҳастанд, ки дар тарафи 80 градуса намегиранд, бародаро. Барои ҳамин боз аёдам рафт Кино ужас. Кино ужаси ҳамоне ки мухлисаш бисёри одамоай, ҳамон тарафи Тоҷикистон дар платный Тоҷикистон дар. Оз, бародаро, ман ба шумо нишон медиҳам ина Кино ужас, ки мухлиси ҳамин канал бисёре, бародаро, ҳамин тарафда мегирад. Кадоми хоҳишманда, бародаро, як антенна қатӣ мо метавонем ҳамаша тамошо кунем. Дигар дар кор нест 80 градуса. Баъзеҳо ҳаст, ки мефурашон, ки як лаган қад нишон медиҳад. Бародаро, роҳаш ҳалш ҳаст, ки шид, ки бо як антенна мо метавонем тоҷикӣ, туркӣ, эронӣ ва русиро тамошо кунем. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем, бародаро.